тоза ай чӯби чанор гирифта қоқ мекунам. Баъд инки дарои ду қабатама трезои ду қабата мана ду қабат ранги пластикои ҳозир аз замон мана хел шуда мешавад. Тоза ай чӯби чанор дар трезоҳои навкомат мекунем. Кадом ном ранге ки талаб канам намуд месӯзем. Нахи трезо баъзан чӯби Россия меёрем қоқ мекунем меча тахтои Россия. Трезо барои гармидиҳии хонаҳои гарма қабат махкам мешавад. Барои гарм гирифтани хонаҳо сохта мешавад. Инам ҷорӣ шуда Tojikiston ҳамчи ҳозир талаботш бисёр шуда. Ои 88 дар эспетуи шаҳри Кӯлоб стоя строителном касб кард тамом ҳам суда шудаш. То ҳозир ҳамин касб кардӣ. Инҷо дастурамалое ҳаст ки мо тарзи кадом намуди тирезаҳо кадом размер хоҳишманд агар талабгор бошад инҷо нигоҳ мекунад ва моро хоҳиш мекард мо ина месӯ дарҳо тирезаҳо мана кадом намуд лозим аст мо инҷо дар дастамон дорем. Хоҳишмандон метавонанд ки мисол заказ кунанд.